Assalomu alaykum подписчикон азиз, барои шумо имрӯз 4 сар гӯсалаҳои зотия пешниҳод мекунем. Подписчикон азиз, ҳама касе як-так лайк кунутон, каналро подписация кунутон, молхара боштагар видеоро ки то охирша тамошо кунутон, ёру дӯстоҳоям поделиться кардамутон дӯстон азиз видеоро. Якум моли мо буқачаи сементал дӯстон азиз, хӯрдан саломатии зор мол айни холи ягон хел камбудиш нест. Барои мол кардан зур хулос калом. Одамое ки буқачаи сементал кофта гаштаг буд, имина барои шумо мана як сар буқачаи сементал пешниҳод карда ҳастем. сини солаш 5 моҳ дӯстон азиз. Пушташ, пешаш, ҳама тарафаш омадагӣ бенавад буқачаи ғавз хулос калом. Масъалаи нарху навош 9900 сомонӣ боз камтун муомила дорад. Агар шумо насамдел харидори ҷазман боштагар, дар поин экран номро соҳибаш мана беморол занг харидор кунтон мешавад. Масъалаи дастафкаш бе ягон мушкил дӯстон азиз. Дуюм моли мо сементал бо чорнопиёстри гибрид дӯстон азиз, хӯрдан саломатии зор мол айни холи ягон хел камбудиш нест. Барои мол кардан беҳтарин мол дӯстон азиз. сини солаш бошад 4 моҳа буқача дӯстон азиз. Буқачаи якуманги 5 моҳа буқача дӯстон азиз. Инашам моли фасоне барои мол кардан зуре. ҳам пушташ ҳам пешашам зуре хулос ка стойкашам беҳтарин моле. Масъалаи нарху навош ҳамагӣ 8500 сомонӣ боз камтун муомила дорад дӯстон азиз. Харидор аниқ бошнага занг занетон. подписчикон азиз, сеюм моли мо бо яктагар буқачаи гибрид дӯстон азиз, хӯрдан саломатии зор мол айни холи ягон хел камбудиш нест. Барои мол кардан беҳтарин мола дӯстон азиз. сини солаш бошад 4 моҳа буқачаи айна дӯстон азиз. Масъалаи нарху навош ҳамагӣ 7500 сомонӣ боз камтун муомила дорад. 7500 сомонӣ боз камтун муомила дорад. Масъалаи дастафкаш бе ягон мушкилӣ любо ҷои Тоҷикистон дастаф карда метавонем. Агар гуфтаги нарху мо зиёд ё камтар карда, масъалаи дастафкаша соҳиби мо барои шумо ташкил мекунад дӯстон азиз. Фақат шумо харидори конкретно шуда занг занетон, муомилаи хушро дорад дӯстон азиз. ин буд номери 3 дӯстон азиз. ана акнун мегузарем номери 4 ба. подписчикон азиз, мана охирон моли мо буқачаи чорнопиёста дӯстон азиз, буқачаи 3 моҳа, хӯрдан саломатии зор мол айни холи ягон хел камбудиш нест. Барои мол кардан беҳтарин мола дӯстон азиз. сини солаш 3 моҳа. масъалаи нарху навош дӯстон азиз, ҳамагӣ 7500 сомонӣ боз камтун муомила дорад. дӯстон азиз, ҳамаш хоҳедон ҳамашам савдо мешавад. мана телефон кунтон оптум меам фурӯхта мегардад дӯстон азиз. як ҷоеги ҳисоб китобатон то'g'ri биёд, ҳамаша мана харидор кунтон мешавад дӯстон азиз. моло ҳамаш беҳтарин моло дӯстон азиз. барои мол кардан мана ҷои гӯсфандба гифта пойтонам мешавад. гӯсфандоя медонтон ҳозир 5000 6000 7000 мехел фурӯхтосиям. ама гигантша дӯстон азиз. майдачудаш не калонша мехел нарху фурӯхтосиям. харидор боштонага занг зада харидор намотон мешавад буқачаҳоя дӯстон азиз.